ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи Авто ТВ. Ирӯз 18 январи соли 2024 1124 сомонӣ. Ирӯза навор дорем. Opel Astra F Caravan дорем, Vectra A дорем, Mercedes-Benz E-Class дорем, VAZ 2107 дорем, Opel Ashka дорем, Daewoo дорем бачако, Markosh. хуб хонаҳои фурӯшӣ, ошхонаи фурӯшӣ қабул кардем. Бари шумо фақат тамошо кунед, дар ҳамин навор лайк бизанед, дар канал подписатсия кунед. Подписатсия вақте ки мо навор кардем, худо хоҳад аз канали мо ягон мошини ё хонаи арзон меёбем бачако азиз. барои реклама кардан, агар дар шумо хонаҳо, мошино, замино, квартираҳо, аптекаҳо, магазинҳо, ошхонаҳо бошад, роишен рекламаш бекунем, савдо кардан метемтон. лайкҳоро занен. дар ҳамо комментарий насин аз кадом маркаи хонаҳо мошино маъқулай, мо пешниҳод мекунем аз рӯи комментария. Качестворо баланд кунед, эълонро тамошо кунед, мо сар мекунем навори рӯзара. мегзарем ба якум мошини фурӯшӣ. Opel Astra F дӯстони азиз. Солаш 1997. Краска тозака бачако. дар шаҳри Душанбе нархша 43000 сомони тоҷикӣ меган, номеро транзит. Газ плюс бензин ҳардаш кор мекунад. объем моторш 1.6 литр. коробка передачи мошин механика. мошинча тоза камразход, дарониш пон тозакай. қонуну қоидаш кардагианша 43 тамега бо арзон ҳам мешавад. объем мотор 1.6 литр, коробкаш механика. рақамҳои телефон дар рӯи экрани шумо. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, ягон камбудилиш надорад. бародар азиз, беҳуда занг назанед. савдо дар назди мошин дар шаҳри Душанбе. солиш 97. агар дар шумо хонаҳо, мошино, замино, квартира бошад, агар роишен рекламаш мекунем, хошай ҳаматон дар ҳамин навор лайк бизанен. ҳамин якҳо мақсад роҳӣ кардани барои савдо кардан. лайк зиёд шава, навор паҳн мешавад, савдо мешавад бачако. мегзарем ба дуюм ошхонаи фурӯшӣ. ошхонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Сино, ҳамон территорияда. зали 12 метри квадрата бачако. 24 та ҷои нишаст дорад. телевизор, кондитсионер, холодильник ҳамаш ҳастай. 2 та деги ошпазам дорад. чизҳои калон хулоса дорад. ҳамино қати савдо мекунанд, шумода метан. хулосаи гап чизе ки дар ҳамин дохили ошхона мебинем бачако, ошхона дар центрай. мақсад ҳамон тарафи ҳастай ки одамо бисёранд. рақамҳои ватсапшон 903 аз номи канали Авто ТВ, Савдо ТВ занг занен, арзонтон мекунанд. 65 тамега ягон варианти алиши ҳам дорад бачако. ягон мошино боша, агар ягон намуди мошин боша, агар алиш мекунем меган, хай тарафи варианти алишра худотон ҳам рақамҳои ватсапра занг занен, муомила кунен, вариантҳои худтонро пешниҳод кунен. маъқул боша, агар варианти алиши набоша 65000 сомонӣ да бихарен. Дег душидиста марамат бра шикамта серки биги. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Mercedes-Benz E-Class. касоне ки Mercedes хар ҳастен, дар шаҳри Бохтар мерен. солиш 95, 45000 сомон нархаш. марамат занг дада пирсенша, рақамҳои ватсап шонда аз номи канали мо. бензин плюс газ ҳардаш кор мекунад. гази евро 4. оинаош сия кардагай, документҳои яму сияш буд шидагай бачако. бо тарафи занг занен, мошина объёмни кардагиан, ҳуҷҷати солона нав шидагай. балонош 70-80% диска задагӣ. хулосаи гап, қонуну қоида кардагиан мошинчара барои ҳай кардани худошон тайёр кардагиан. касе ки мехара мефурӯшанд. мошини камразход. хоб, масъалаи краскаш хеле трешина надорад бачако. пусидагӣ, задагӣ, варид хеле гапора гуфтагӣ нестанд. бо худотон масъалаи арзоншавиша маслиҳат кунед, ватсапда занг зада. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб. подписатсия кунед бачаҳо, лайка бизанен, зангуларо зер кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, деҳаи Обшорон меган бардор азиз. 140000 сомон нарх, 4 комната, 4 соат замин масоҳат. рақамҳои телефон ё ин ки ватсап ҳардаш кор мекунад, бо савдо ҳам мешавад. то кришарами мақсад зания бардошага омагай, лави раҳдай мега, такси то равшана меравай пешами здани карочи. касоне ки харидор ҳастанд, мақсад варианти алиши ҳаста, ягон сексия боша болои сум метр мега, алишам мекунем меган. хоб, хона техпаспорт дора.
2-3 рӯз пас мега мақсад касе ки мехара омада маслиҳат кунен бигиренша. 2-3 рӯз пас пони тайёр мешавад документош ҳами техпаспорту дигарош бачако. бо занг аз номи канали Саудо ТВ Авто ТВ арзонтон мекунад. варианти алишчихтона пешниҳод кунен. занг занед фақат муомилаи суд ҳамроҳишон мекунад. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. Daewoo Nubiro бародар азиз, Daewoo Nubiro дар шаҳри Душанбе соли 1997 нархша гуфтан 15000 сомонӣ. авио моториш 1.5 коробкаш механика. моториш 1.5 простой, гази холӣ, коробкаш механика. рақамҳои WhatsApp ё ин ки телефон дастӣ 987 занг зада муомила кунен. 4 баллонаш нав, мошинча нахаду, ҳуҷҷат надорад, савдои хуб ҳам мешавад. срочно фурӯхта мешавад бо нархи 15000 сомонӣ. о бачакое ки моро дар Instagram, дар TikTok хоҳиш мекунен, менависен, занг мезанен ки бардор ягон мошини 15000, 14000, 16, 17000 боша навор кунен. ина баъд шумо пешниҳод кардем. ака тарафи лайкотона мебинем чанд қадр дастгирӣ бисёр шава. агар бо иншоалло мошинои арзони хоси дили шумо бисёр мешавад. марамат занг за оиди мошин маълумоташа бигирен. мегзарем ба шашум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе ҳамин як дона сурат доштан бачако. худаш дар Россия қарор дорад. ҳамин акамон квартира дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Рудакӣ дукомната 7 этажда қарор дорад. 58 метри квадратӣ бачако. дом фони фасон карда ремонт кардагай новостройка. нархша 250000 сомон меган. лифт дорад. об свет доимӣ постоянӣ ҳастай. фасон қонуну қоидаш қатъи мақсад ремонт кардагианша медонем зиндагӣ карда мегардем. фақат рақамҳои телефон 918 ё ин ки WhatsApp +7 977. аз номи канали Саудо ТВ Авто ТВ занзен арзонтон мекунад. об свет ҳастай. алиш мешавад ягон хонаи заминӣ боша. агар касе ки дора рақамҳои WhatsApp ё ин ки дастида занг занем маслиҳат мекунем меган. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. Opel Vectra A дар ноҳияи Вахш қарор дорад. солиша 1995 меган. нархиш 32000 сомонӣ. авио мотори 1.6 простой. коробкаш механика, газ, бензин кор мекунад. краска тозакай. мошинчада фақат расход кардаган бачако. медонен ҳамин расходш кардан ки як чи нимчи ҳайкнем. хулоса ам бачак як патсанакай худаш барои худша фасон кардагай. касе ки мехара бе ягон ремонт, ягон грамм ремонтш намекунем бачако. ҳай карда фақат гуфтиам мардак туташ мекунем. туташ чӣ боша намедонам. краска нав 4 баллон 90%, яксола ҳуҷҷат, пешаш электропакет, ҳамаш хулоса қонуну қоида 100%. нав мойкаш кардан. лайкотона бизанем бачако. дар канали мо подписатсия кунен. агар навор маъқул бошад дар комментария Авто ТВ ба пеш нависен. рақами 5 бизанен. гап нест ҳаматонда. мегзарем ба ҳаштум мотоциклҳои фурӯшӣ. мотоциклҳои фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара рости ҳамин наворда ма худам дам гирифтам. медонен ҳама чизро рӯй кардан, рӯй реклама кардан. агар шумо ам дошта бошен рӯйшин рекламаш мекунем, савдо кардан метем. ҳамин наворе ки мекунем 70-60% ҳамин видеои мода ҳамин чизе ки дора савдо мешава бачако. дар ноҳияи Данғара 10500 сомонӣ. солиш 2024 бензини холӣ. муомила ҳам дорад. рақамҳои телефон ё ин ки WhatsApp да занг занан пачкам бачако. ина хеле набор мия бардор азиз, набор миян. баъд мегиран хеле мотоцикла хчон соз мекунанд. мақсад 4 та мотоцикл боша 8 баллон мия ё ин ки запчасточ дигаш ҳамаш упаковка карда ҳуй мекунанда. мотоцикла хчон соз мекунанд, савдо мекунанд. ҳамаш навай бардор азиз. метонед рақамошона занг занем маслиҳат кунен. 10500 бо арзон ҳам мешавад. даставка ҳам дора бачако. гуфтамон. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ бардор азиз. Opel Astra H. Astra Ashxаро ҳамиҷа бошен агар тамошо кунен ака. солиш 2006 дар шаҳри Хуҷанди Бӯстонӣ қарор дорад. 54000 меган. бачако гӯш кунед ака. ҳамин Astra Ashо худаш мо ака ҳар рӯз дар дохили ҳамин мошиноем 65-70 60000 ранд. якада срочно сум дар кор ҳамин фурӯхтесаша. нархш 54 та дизелай. моториш 1.9 коробкаш механикай.
рақамҳои телефон дар рӯи экрани шумо. Вагон 16/01/2024 вагон меган омад меган ака бухтон занг масаке ҳуҷҷати солуна дора 8 клапана расходаш 5-6 литр кузов сарапина надора балонош пачка диско 17 OPC ҳай ягон расход хулоса намекунен мегирен срочно фурӯшай ҳай карда мегарден марамат занг занен бо маслиҳатам мекунен меган. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ ВАЗ 2107 ки солиш 2003 дар шаҳри Хуҷанд қарор дорад. Нархаш 20,000 сомонӣ. Сӯзишвориш бензин, газ, мотораш 06 коробкаш механика. Ростӣ бачаҳко бисёр менависанд, занг мезананд ки ами 2106 чӣ хелан састаанд, чун арзона қиматан. Ростӣ ҳози истеҳсоли Россия бисёр ҷисай. Мақсад то 60-70,000 сомон ами 2107 ҳастай, ам хеле нархҳо ҳастай бародар азиз. арзонош ам ҳастай солҳои 86 айко 87 анау солҳо ам ҳастанд. мақсад метавонед 12-13,000 бигиред, не ки инош 2003 сол нава маркаҳои нав 20 мега муомилаи сӯзам дорад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 балон нав, техосмотри солуна 100%, салоншам 100% шай. коробка 5 тага 100%, мошин фасон қонуну қоидаш кардагай. рақамошам занг зан маслиҳат кунед баъдир азиз, муомила кунед хулосаи гап. дӯстони азиз, хоҳишаи ҳаматон дар ҳамин навор лайк бизанен, дар канал подписатсия кунен. ҳамин мошин ё хона ё замин нахаренам подписатсия кунен. як рӯз миёем ай канал меобам хона мошини арзон. рақамаи барои реклама кардан. агар дар шумо хонаҳо, мошинҳо, заминҳо, квартираҳо шаришен рекламаш мекунед, савдо карда метентон. лайкҳоро занен, навора падилиса кунед, хонахарода мошинхӯрда рӯшен. иншоалло оно ҳам соҳиби ҳамин мошину хонаҳо мешаванд. то навори баъд нахай бачаҳко худотон эҳтиёт кунед. майли хайр.